шахсе доимо аз худо талаб мекард ки ба ӯ ганҷ, тилло, яъне ганҷи беранҷро насиб гардонад. рӯзе дар роҳ мерафт. ногоҳ мебинад ки кӯзае дар сари роҳ хобидааст. даҳони кӯзаро кушода мебинад ки пур аз тилло аст. даҳони кӯзаро маҳкам намуда ба ҷояш гузошта мегӯяд: ин кӯзаро то ба ҳаволӣ бардошта бурдан ба ман ранҷ мешавад. ман аз худованд ганҷи беранҷро талаб карда будам. кӯзаро нагирифта ба ҳавлияш меояд ва воқеаро ба занаш нақл мекунад. он мард ҳамсояе дошт ки яҳудӣ буд. яҳудӣ аз хафои девор суханони мардро гӯш мекард, дарҳол рафта кӯзаи тиллоро гирифта ба ҳавлияш меояд ва даҳони кӯзаро мекушояд. мебинад ки кӯза пур аз каждум аст. яҳудӣ дар ғазаб мешавад ва гумон мекунад ки ҳамсояаш бар қасд ин корро кардааст. кӯзаи пур аз каждумро бардошта болои боми он мард мебарояд ва ба дохили хонааш мерезад. дар назари яҳудӣ каждум, вале дар асл тилло ба хонаи мард мерезад. мард ки аз худои таоло бо сидқу ихлос дуо намуда буд, ганҷи беранҷро талаб намуда буд, худованди таоло мувофиқи талабаш ганҷи беранҷро насиб поюдааст. ин таваккал кун маларзон поюдааст. ризқи ту бар ту зи ту ошиқпараст. гар ту наштобӣ биёяд бар дарат. гар ту биштобӣ диҳад дарди сарат.